Масъалаи худшиносӣ ва худшиносии миллӣ яке аз муҳимтарин масъалаҳо дар таърихи инсоният дониста шуда, ҳанӯз дар замони оғози таърих ин масъала дар назди донишмандону коршиносону таҳлилгарону файласуфону мутахассисони соҳаи илм ва маърифат яке аз масъалаҳои муҳими таҳқиқ ва баррасии шинохти инсон дониста мешавад. Салом, бинандагон ва ҳаводорони Телевизиони Тоҷикистон! Барномаи «Тоҷикистон ва ҷаҳон» аст, ки аз Телевизиони Тоҷикистон манзури шумо мегардад. Ҳамсӯҳбатони мо ҳастанд Дониёр Сангинзод, муовини ректори Донишгоҳи давлатии омӯзгории Тоҷикистон ба номи Садриддин Айнӣ, профессор, ва Ғаффор Мирзоев, доктори илмҳои фалсафа, мудири кафедраи фалсафаи назди раёсати Академияи миллии илмҳои Тоҷикистон. Хушомадед ба Телевизиони Тоҷикистон! Ташаккури зиёд. Дар зери мафҳум ва истилоҳи худшиносӣ ва худшиносии миллӣ чиро метавонем бифаҳмем? Ба адабиёте, ки ба ин масъала бахшида шудааст, назар афканем, вобаста ба ихтисосҳои гуногун таҳлили худшиносиро метавонем мавриди баррасӣ қарор диҳем, ҳам аз нигоҳи иҷтимоӣ, ҳам аз нигоҳи фалсафӣ ва ҳам аз нигоҳи илмҳои дигар. Ва ман андеша дорам, ки худшиносӣ аз нигоҳи илми ҳуқуқшиносӣ муайян кардан ва донистани ҳуқуқу ӯҳдадориҳои худ мебошад. Агар имрӯз аз нигоҳи конститутсияи кишвар мо таҳлил намоем, ҳар як инсон дорои ҳуқуқҳои шахсӣ, иқтисодӣ, иҷтимоӣ, сиёсӣ ва фарҳангӣ аст. Ба ҳуқуқи шахсии инсон ҳуқуқ ба ҳаёт, саломатӣ, шаъну шараф ва ғайра дохил мешавад. Ба монанди ҳамин дигар ҳуқуқҳое ҳастанд, ки барои инсон имконият медиҳанд дар ҷомеа барои зиндагонӣ намудан, барои ташаккули шахсӣ, барои истифода бурдан аз арзишу дастовардҳои гуногун мавқеъу манзалати ӯро муайян кунанд. Имрӯз бинед, нафаре худшинос аст, ки дар асоси меъёрҳои конститутсионӣ дар ҷомеа ҳамчун шахси комил, ҳамчун шахси дорои ҳуқуқҳои муайян, ҳамчун шахси иҷрокунандаи вазифаҳои муқаддаси худ амал менамояд. Дар баробари ин, вақте ки мо ба мафҳуми худшиносии миллӣ назар меафканем, он низ унсурҳои муайяни худро дорад. Аввалан, худшиносии миллӣ аз ҷониби шахс дарк намудани арзишҳои миллӣ аст. Худшиносии миллӣ донистани таърихи пурғановати халқи худ аст. Худшиносии миллӣ дар ҳама мавридҳо аз ҳама таҳдидҳо ҳифз намудани ватани азизу кишвари меҳрубони худ мебошад. Яъне дар ҷомеае, ки имрӯз мо зиндагонӣ мекунем, асосҳои ҳуқуқии устуворе ҷой доранд, ки ҳам барои рушди шахс ва ҳам барои ҳифзу нигоҳдошти сулҳу ваҳдат равона шудаанд. Пас ҳар як нафар дар ин ҷомеа, сар карда аз боғча, мактаб, донишгоҳ, фаъолияти меҳнатӣ ва мин баъд ҳатто то замони пиронсолӣ, аз арзишҳои ҳуқуқӣ бархурдор аст, ки барои муайян кардани мавқеъу манзалати ӯ дар ҷомеаи Тоҷикистони азиз, барои рушд бахшидан ба фаъолияти ӯ ва рушди шахсии ӯ шароити муайянро фароҳам меоранд. Мо аз нигоҳи масъалаи инсоншиносӣ, илми таърих, ҷомеашиносӣ ва фалсафаи таърих, вақт аз оне ки ба таърихи худшиносии миллати тоҷик назар меафканем, мебинем, ки ин миллат ҳанӯз дар тӯли 7000 соли охир чӣ марҳалаҳоро аз нигоҳи таърих аз сар гузаронидааст. Марҳалаҳои таърихии худшиносии таърихи миллати тоҷик аз ҳамдигар фарқ доранд, аммо баъд аз замони расидан ба истиқлоли давлатӣ, истиқлоли сиёсӣ, марҳалаи нави худшиносии миллӣ дар Ҷумҳурии Тоҷикистон шурӯъ мешавад. Марҳалаи нави худшиносии миллиро дар Ҷумҳурии Тоҷикистон, дар давлати соҳибистиқлол, давлати ҳуқуқбунёд, давлати дунявӣ чӣ гуна шарҳ медиҳед? 9 сентябри соли 1991 Ҷумҳурии Тоҷикистон истиқлолияти давлатиро ба даст овард. Ва имрӯз агар мо таҳлил намоем, ба даст овардани истиқлолияти давлатӣ ба ду омил Тоҷикистони азизи мову шуморо рӯбарӯ кард. Аввалан, омили мусбат: ба таври расмӣ мо тавонистем Тоҷикистони азизро баъд аз 1100 соли бедавлатӣ соҳиби давлат, соҳиби истиқлолият намоем. Ва марҳилаи манфӣ: дуруст дарк накардани арзишҳои миллӣ, баъзе гурӯҳҳо онро бар хилофи манфиатҳои миллӣ истифода бурда, манфиатҳои шахсиро боло гузоштанду боиси ба вуҷуд омадани ҷанги шаҳрвандӣ гардид. Ва хушбахтона Заминаи асосии худшиносии миллии мо дар замони истиқлолияти давлатӣ аз нигоҳи ҳуқуқӣ агар аввалан эъломияи истиқлолият бошад, баъдан 74 санаде мебошад, ки дар иҷлосияи 16-уми Шӯрои Олӣ бо роҳбарии муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон қабул гардид ва ҳар як шаҳрванди Тоҷикистонро бархурдор аз он намуд, ки минбаъд дар Тоҷикистон давлати ҳуқуқбунёд, демократӣ, дунявӣ таъсис дода мешавад. Яъне аввалан мардуми тоҷик дар симои муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳамчун як нафари хештаншинос, ҳамчун нафари миллатдӯст, ҳамчун нафари давлатсоз намунаи ибрати худро дида бошад, баъдан барои пешрафти истиқлолияти давлатӣ, барои устувор намудани сулҳу суботу ваҳдати миллӣ онҳо заминаҳоеро диданд, ки ин санадҳо, яъне 74 санад муайян кард, муқаррар намуд. Пас марҳилаи истиқлолияти давлатӣ бо марҳилаи ташаккули худшиносии миллӣ оғоз гардида бошад, мо дар марҳилае қарор дорем, ки он рушди худшиносии миллӣ аст. Он марҳилаи на танҳо дар дохили давлат муаррифӣ намудани дастовардҳои миллати тоҷик аст, марҳилаи дар сатҳи байналмилал муаррифӣ намудани дастовардҳои кишвари мо мебошад. Ҷумҳурии Тоҷикистон дар тӯли 31 сол тавонист, ки беш аз 2600 санадҳои байналмилалиро имзо кунад. Ҷумҳурии Тоҷикистон ба 75 созмонҳои байналмилалӣ аъзо гардид. Яъне имрӯз худшиносии миллӣ бо заминаҳои устувори ҳуқуқӣ, бо ташаббусҳои пешвои миллат дар сатҳи байналмилал марҳилаи рушду нумӯи давлатдории Тоҷикистонро ифода мекунад. Имрӯз ки беш аз 70% насли Тоҷикистонро ҷавонон ташкил менамоянд, ҷавонон ки нерӯи созанда ва умед ба сӯи ояндаи дурахшони миллат мебошанд, ҷавонони донишманд, ҷавонони босавод, ҷавонони хирадманд, ҷавононе ки донишҳои замонаро аз худ намуданд, ҷавононе ки дорои ҳуввияти баланди миллӣ ва ҳуввияти инсонӣ ва худшиносии миллианд, онҳо метавонанд, ки халқи шарифи Тоҷикистонро бо осору анъанаву суннатҳову ҷуғрофиёи сиёсиаш дар дунёи ноором муҳофизат созанд. Барои насли ҷавон, барои омӯзгорон, барои зиёиён, барои падарону модарон чӣ тавсия метиҳед, ки дар сарнавишти фарзандон, дар сарнавишти ҷавонон ва дар сарнавишти ҷомеа бояд бетараф набошанд? Падару модарон, омӯзгорон ва нафарони дигаре, ки дар ҷомеа метавонанд ба аҳли ҷомеа таъсир расонанд, муқаррароти қонунгузории кишварро бояд риоя кунанд. Масалан, дар асоси Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи масъулияти падару модар дар таълиму тарбияи фарзанд ҳар як волидайн ӯҳдадор аст, ки фарзанди худро аз содир намудани амалҳои ҷинояткорона ё ҳуқуқпоймолкунанда боз дорад. Масалан, ба онҳо дохил мешавад ворид шудани фарзанд ба шабакаҳои интернетӣ, гирифтани маълумотҳои экстремистию террористӣ ё дорои хусусияти шаҳвонӣ ва ғайра. Дигар масъала, дар мактаб ҳар як омӯзгор имрӯз мувофиқи қонуни мазкур дар баробари волидайн, ҷомеа ӯҳдадорӣ ба зимма дорад, ки дар вақти баргузор намудани дарсҳо 5 дақиқа онҳоро бо чораҳои тарбиявӣ ҷалб намояд. Ва омӯзгоре, ки мехоҳад дар замири толибилми худ ҳисси ватандӯстиву худшиносии миллиро боло кунад, ман андеша дорам, аз дастовардҳои кишвари азизу меҳрубони мо, аз муқоисаи оромии Тоҷикистони азиз бо давлатҳои ҷангзада ва имрӯз дар ҳолати ҷангӣ қарор дошта, онҳоро ба роҳи дуруст ҳидоят кунад. Ё ин ки дар донишгоҳҳо имрӯз махсус барои таълиму тарбияи фарзандон муовини ректор оид ба тарбия ҷой дорад, дар ҳар як гурӯҳҳо сарпарастон ҷой доранд, ки онҳоро баъзан кураторҳо номгузорӣ мекунанд, муовини декан оид ба тарбия ҷой дорад, ки агар ҳар яки онҳо дар асоси дастурамали вазифавии худ фаъолияти босамари худро ба роҳ монанд, аз як тараф кореро ба анҷом мерасонанд, ки он боиси беҳтар шудани фазои худшиносии миллӣ мегардад, ва аз тарафи дигар як гурӯҳеро омода месозанд, ки онҳо тайёр ҳастанд дар ҳама маврид. Бар зидди гурӯҳҳои ифротӣ, бар зидди гурӯҳҳои гумроҳкунанда вокунишеро нишон диҳанд ё амалеро содир кунанд. Пас барои баланд бардоштани худшиносии миллӣ ҳар як нафар, ба андешаи ман, дар ҷои муайяни фаъолияти худ уҳдадориҳои худ ё ин ки вазифаҳои касбии худро дар сатҳи олӣ бояд иҷро кунад. Волидайн бошанд, уҳдадориҳои худро дар бахши таълиму тарбия ба сомон расонанд. Ташаккури зиёд ба як суҳбати самимӣ. Воқеан, бинандагони гиромӣ, ҳоло вақте расидааст, ки мо беш аз ҳар вақти дигар худшиносӣ ва худшиносии миллиро ба зеҳну замири наврасону ҷавонони кишвар тарғиб ва ташвиқ намоем, зеро гузаргоҳи таърих нишон медиҳад, ки миллатҳое дар роҳи худшиносии миллӣ ва худогоҳӣ дер карданд, онҳо ба мусибатҳои гуногуни таърихӣ дучор шуданд ва замони ҷаҳонӣ шудан, замони ҷангҳои тамаддунӣ, ҷангҳои психологӣ, ҷангҳои иттилоотӣ, умуман фарҳангҳо, оинҳо ва суннатҳо аз байн рафта истоданд. Мо фарҳанг, тамаддун ва суннатҳои ҳазорсолаи худро бо назардошти худогоҳӣ ва худшиносии миллӣ дар раванди ноустувори ҷомеаи ҷаҳонӣ бояд муҳофизат созем. Дар боло бурдани ҳифзи ҳуқуқи инсон, ҳифзи шарофати инсон, ҳифзи иззати инсон, ҳифзи иззати падарону модарону хоҳарони кишвари худ бетараф набошем. Бетарафӣ нишонаи марг аст, бетарафӣ нишонаи бенишонӣ аст, бешарафӣ аст ва беиззатӣ аст. Ва мо мебинем, ки имрӯз дар бисёре аз ҷомеаҳои ғарбӣ ва ҷомеаҳои осиёӣ низ падару модар беиззат мешаванд, арзишҳои хонаводагӣ ва арзишҳои оилавӣ аз байн рафта истоданд. Бо шукргузорӣ аз истиқлолу озодӣ, иқдомҳои Пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, имрӯз арзишҳои хонаводагӣ дар ҷомеаи Тоҷикистон боқӣ мондаанд ва ин арзишҳо метавонанд, ки маҳз тарғибгари худшиносии миллӣ бошанд ва мо бояд барои ҳифзи ин арзишҳо ва ин асолати миллӣ бетараф набошем. Ба умеди ободии ватан, саодати сокинони Тоҷикистон, хидмат барои ҳифзи шарафи поки инсоният, ин ҷо барномаи «Тоҷикистон ва ҷаҳон» ба пой мерасад. Ҳамеша ҳамқадами ваҳдат ва иттиҳод бошед, зеро иттиҳоди мо ин қудрати мост.